дӯстони азизи ман, идома дорад барномаи шоми рӯз рӯи мавҷи 107.4 FM. Дурас мешавем, барномаи идона аст ва меҳмонони мо чӣ гуна ки ба шумо дурас шудем, якояки онҳо зуд ташриф оварда истоданд ва мо низ бо самимият, бо як меҳри беандоза ва бо як самимияти хоса эшонро пешвоз мегирем ва бовар дорам бо муаррифи ҳамин нафар шумо низ аз нав ҷавон мешавед, мисли ҳамин нафар ки дар назди ман нишастааст ва шумо низ як рӯҳу илҳоми тоза мегиред. Хуб, меҳмони навбатии барномаи мо, хуб, муаррифӣ мекунем. Хушомадед ба шумо, Файзигул Юсупова. Ташаккури зиёд. Салом ба ҳама мардуми Тоҷикистони азиз, ба тамоми мухлисон ва салом ба Наврӯзҷон. Саломат бошед, беҳтарин саломи шуморо мо қабул кардем аллакай. ва ман ҳамин як савол доим маро азият медиҳад. Бештар вақте ки ҳамин бекор мемонам, шаб фикр мекунам ки ҳамин апай Файзигул чӣ гуна ҷавон шуда бошанд, гуфта аз худам суол мекунам. Ҳамин сирашро метавонед бигӯед шумо? Ин сир надорад Наврӯзҷон. Баръакс, инсон агар ҳама вақт хушбахт бошад, аз зиндагии худ қаноатманд бошад ва зиндагиашро дӯст дорад, асос ки мо дар Тоҷикистони гулгулшукуфон, дар Тоҷикистони соҳибистиқлол зиндагӣ мекунем ва мо модар ҳастем дар муҳити фарзандон, ин ҳама хушбахтӣ ва ҷавон шудани ҳар як зан аст. Саломат бошед, беҳтарин. ва ан ҳамин дар соли 2018 шумо чӣ гуна мушкилиҳоро пушти сар кардед? Акнун аз оне ки шумо чизеро ба даст овардед, ин саволро як тараф мегузорем, ҳамин ба соли оне ки шумо чӣ мушкилиҳо буд? Ман фақат Наврӯзҷон як мушкилӣ доштам ки дар садама дучор шудам ва тӯли як сол мешавад ки бо мошин нев, бо мошини пойҳоям раҳ мекардам. Ронанда худатон будед? Бале. Дидед охир? Аломати пирӣ аст. Ин аломати пирӣ нест. Не. Ин фалокат аст. Фалокат аст, бале. Бигузор ки дар сари ягон фарзанди тоҷик ин рӯз набошад ва мо шукрона боз ҳам мекунем аз худованди бузург ки барои мо умри дубора доданд. Мумкин ки дар дасти ягон ин садама вазмин буд чӣ? Албатта вазмин буд. Бовар кунед, Наврӯзҷон кама зададам, кама чапа шуд. Саломат бошед. Бинед ки дар як инсон бо камаз ин як апай Файзигул, як суол гап байни худамон, ман садоимонро эфир мегирам. Шумо дирӯз дар Сафеддара чӣ кор мекардед? Ман дар Сафеддара дирӯз мо дар барномаи соли навӣ, барои сабти соли навӣ бо сурудҳое ки барои мухлисон баъд аз соли нав дискҳоро гирифта дар хона шишта, дар вақти барф дар берун қурутоб дар тавақ шишта тамошо мекунанд. Мо заҳмат мекашем ки мухлисон ҳамеша моро ёд кунанд ва ҳаловат баранд. Ман фикр кардам шумо лижаронӣ рафтед. Шумо не, мо акун баъди соли нав мерем. То соли нав мо фақат коромон баромад кардан, суруд хондан, мардумро хурсанд кардан. Баъд аз соли нав баъд навбати ҳунармандон барои лижаронӣ. Шумо акнун ки фасли зимистонам аллакай як чӣ қадар рӯзаш яъне пушти сар шуд, вохирам аз будаи лижаронӣ мебаред шумо? Чаро не? ай басте нахо шумо ҳамин гапа мана гӯед. Хе, ман наметавонам барои амона мисол ба шумо додам. Ман худам наметавонам рости гап. Ман Наврӯзҷон албатта шуморо мебарам, лижарониро ёд метиҳам. Саломат бошед, беҳтарин. Хуб, ва мехостем доир ба акнун дастовардҳо. Чанд суруди нав омода кардед? Ва ман бовар кунед Наврӯзҷон дар ҳамин соли 2018 бисёр суруд эҷод кардам, барои мухлисон пешкаш кардам ва маълум аст ки ман ҳамеша дарди дили мардумро ифшо мекунам. Мисли ҳамон суруде ки чанд сол қабл захми ҷудои дидам. Бале. Ин суруди хуб. Ман фақат дарди дили мухлисоне ки аз ман хоҳиш мекунанд ки апаҷон дар ҳамин боро ягон суруд бароред, апаҷон дар ин боро ягон суруд, ягон шеъри барои мо пешкаш кунед. Ва имсол ман бо хоҳиши як бародари азиз бисёр суруди хуб карданд ки иро тамоми мардум қабул карданд. суруди ғарибӣ бо ҳамроҳии як писар хондам, Хусравҷон. Ва боз суруди намнами борон бисёр мақбули шунавандаҳо гашт. Ва дар оянда боз ҳам кӯшиш мекунам ки бештар дар васфи ватан бисёр сурудҳои хуб, дар васфи сулҳу ваҳдат, дар
тоҷикистон бисёр сурудо эҷод кардам ва пешкаш кардам бо клипҳояш мақбули дили мухлисон гашт ва дар соли 2019 мехоҳам ки боз ҳам бештар эҷод кунам. ва воқеан ҳам чунин аст, ҳар як сароянда кӯшиш мекунад ки ба дили мардум зуд роҳ ёбад бо сурудҳои худ, бо ҳамон сабке ки махсус дорад. Ва дӯстони азиз, мо ёдрас мешавем ки ҳозир якчанд тӯҳфаи дигар ҳаст. тӯҳфаи аз ҳама муҳими мо ин автомашина аст, автомобил. шумо метавонед онро дастрас бикунед ва барои автомобилро дастрас кардан бояд шуморо мебояд ки то охири барнома моро ҳамроҳӣ кунед. ва радио имрӯз бинед ки имрӯз барои шумо ҳатто барои шунавандаи асил автомобил омода кардааст. хуб, аллакай як тӯҳфаашро мо каме пештар гӯем ки бой додем ва хело афсӯс мехӯрем аз ин. ва на, ин танҳо барои мухлисон аст. мо фахр мекунем. акун наврӯҷу навбати мо дар наҳанги кар меғалтад. Не, мо барои шумо як чойи кабуд омода кардем. саломат бошед. ташаккур. ва аз ҳамон суруде ки охирон шумо сароидед, намнами борон, ман хато накунам ҳамин рӯз як маротиба гӯш кардам. хело суруди фурам буд, вале мехоҳам аз забони худи шумо ба таври зинда бишнавам. чаро не. дар осмон абри ману ту зери борон, шона ба шонаи ҳам дар гузари хиёбон, рӯзи видои охир ашкат ба ёди ман буд, чашмони ошиғамтар гумбади нили кабуд. рафти сафар вале розат нагуфтаи, дар хотиру дилам монди нарафтаи. намнами борон нишаста рӯи шиша, аз ғами ҳиҷрон ману ту гирён абритар аз ҳамеша. намнами борон нишаста рӯи шиша, аз ғами ҳиҷрон ману ту гирён абритар аз ҳамеша. беҳтарин, саломат бошед, беҳтарин буд. ва ман бовар дорам ки ин лаҳза шумо бо ана ҳамин суруд бозам як мавқеъи дигарро пайдо кардед. ва шумо акнун бештар сурудҳои наватон аз сурудҳои пештара фарқ дорад. медонед, бо оне ки масалан шумо низ бо ана ҳамон муосир, ба шакли муосир аст, яъне сабт кардед. ба ҷомеа шумо низ наздик қадам мемонед. вақте ки ҷавон монди бояд ки сурудҳои ҷавониам хонда гирӣ. бале, ман медонед, намедонам 6 сола, ҳамаги 6 сол доштам, сурудҳои шуморо гӯш мекардам. дар он вақт ман як видеоклипи шумо дида будам, хел муяко дароз, як куртаи атлас, як духтара ки хушхиром, дар як саҳнае ки бо солҳои пеш саҳнаҳо чӣ гуна буданд, каме он ороиш оқадар хубам набуд, вале шумо аз ҳамон солҳои пеш. ва биби ман мухлиси шумост. саломат бошед. асоси мухлиси ҳар як ҳунарманд фақат бибиҳо, модаро, баъд кӯдакон бошад. ӯ ҳунарманди асил метавонад бошад. бале, воқеан саломат бошед. хуб, акнун дар соли 2019 шумо чӣ гуна нақшаҳоро рӯи даст гирифтед? ман бовар кунед, наврӯзҷон, бисёр ҳам даъвати шумо бисёр ҳам барои ман бурдворӣ овард. бале, навак як мошинам расида омад аз шаҳри Москав, соҳиби мошин шудам. пиёда намегардам. як кафкуби истед амон соати 12 шаб маро ба хона баред? албатта, чаро не, мешавад. саломат бошед. хуб, барои автомобили шумо як кафкуби? саломат бошед. чӣ гуна автомобил бошад? маркаш чӣ гуна аст? кемри. ҳоло ҳамин мода ҳамин аст. қумри. аз моделҳои наваш қумри нав. хел ба фикрам ки анамон ангуштро мемонеду дар кушода мешавад, не? зер мекунед. ва боз ҳам имрӯз Наврӯзҷон, хушбахтии ман боз дар чист ки бо таклифи шумо омадам. набирачаки ман, осиябонуи азизаки ман имрӯз зодрӯз дорад. табрик кунед. 6 моҳа шуд имрӯз. набираи духтарчагиам. чӣ гуна зодрӯз дорад 6 моҳа мешавад? ин ман нафаҳмидам. имрӯз рӯзи таваллудаш. 6 моҳ? чӣ хел ин 6 моҳа мешавад зодрӯз? барои мо модаро вақте ки ҳар як моҳе ки пурра мешавад, мо зодрӯз мегӯем. саломат бошед. 6 моҳам ин биби шиносак шуданд, мама кам кам механданд, баъд мамагӯяк шуданд. ин тӯй ҳаст барои ҳар як инсон. бале, саломат бошед, беҳтарин.
ва ман орзу мекунам ки ҳар рӯзи шумо рӯзи зодрӯз бошад, ҳар рӯзи шумо хурсандӣ бошад, хушиқболӣ бошад, бурдборӣ бошад ва бигзор ана ҳамин гуна ҷавон боқӣ монед ва мухлисони худро бо сурудҳои нав ба нав. Ман медонам ки масалан нафаре ки мухлиси доимӣ агар як сароянда бошад, амон мухлис агар суруди навро гӯш мекунад, боз мунтазир аст ки ҳадди ақал ҳеҷ чиз не баъд аз як ҳафта боз як суруди нави дигар амон сароянда дошта бошад. хуб, шуморо ба барномаи идона хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд.